ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир борои нав омадагияи туркӣ халатҳои фирмаи Ҷазулайна беҳад фасон то размери 56 ҳастай размерошон. нархҳои ино 600 сомонӣ бо арзон мешавад. марҳамат, ин навор аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, даҳм дарвоза, дукони рақами 192 пешниҳод шуда истодай. касе ки мехоҳад худаш омада бина, марҳамат, метавонед ин аз суроғаша шумо гуфтум омада аз наздик бинед. касе ки мисол мехоҳад аз мо дархост кунад, пас нависе дар WhatsApp. доставка ҳам дар Русия ҳаст ва ҳам дар ҳамаи ноҳияҳои Тоҷикистон. марҳамат, анаи фасони хушрӯ. ана бо тигр дора. касоне ки мисол тигра нағз мебинед, тигр дорад. марҳамат, ана сиёҳуш ҳастай. иҷада бо дигар рангош ҳастай. Луи Витону. На. ҳамаи ҳамино борои наван. иҷада бо двойкош ҳам омадагӣ ҳаст. ҳозир ман шумода двойкошонам нишон метим. инора аҳамиятият баъзеҳошон поёнашонам хел бо вай доштиян. узор доштиян. ина намудош бошад, надоран бирсачиёшон бе узорай поёношон. хулас ҳархела навинкои ҳархела беҳад сифатошон хубай. метавонед бо хутон аз наздик омада як маротиба бинед. иҷада бо медонед двойкош ҳастай 650 сомонӣ. ино почошон катяй. инора мумкина наздик нишон тием. инаи двойкошонам ма ҳозир аз наздик мекунам ки шумода нишон тием. иноям размерашон то размери 56 ҳаста я? ино барои молодёжка. ин молодёжка будай. размерашон то чанда? 50. то 50 ҳастай размерашон барои арӯсако, барои духтарако. ина марҳамат. почошон чӣ хелай? Хеле аднатони сиё. ягон узор дорад? Не, без узора, аднатони сиё. почошон аднатони будай. аз ону боло меиста дӯстони азиз. ина 650 сомон. ина без камушкишам ҳастай. касоне ки без санг дӯст медоред, марҳамат, метавонед ки аз инош гиред. ана иношам ҳамихела? Ино спортивный. инош халат камтар калтатар меистад инош. не. иноям двойка. размероям ҳамихела? сиёш ҳаст. неҷа рангош ҳастай. нархошон 650 двойкора. марҳамат, инаи ҳар хела ранг. вилветошон тоза. иҷада бо вилветош ҳастай дӯстони азиз. инам туркия. инам мумкина фуроварда я бор нишон тием. инош 550 сомон. как спортивный будай. бо туничкашам ҳастай. не вилветиё. на туникагишам мумкин боша нишон тиед. ина марҳамати вилветиёш хушри. амушам туникагишам мумкин боша я бор бинед. ино размерашон то чанда? ино двойкаян. ана инш то қай? то LXL. туникаи то қаш чанд сомай? 350 сомон туникаи то қаш. ина дидед. хулас ила бинед ҳамаи ҳамино бори наван. як маротиба омада аз наздик бо бинед. иҷада ҳозир ваё ҳастай. куртои вилвет ҳастай. ваёра ман нишон метиҳам то ин ки шумо ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. ин ҳам халате ки ман шумода гуфтам нишон додем. ҳам халат маникенда. айна ино бошад 400 сомон. ана инҷа бошад 400 сомонӣ. куртоҳои вилвет то размери чандай? то размери 56. ҳами куртои вилвет ҳастай. дӯстони азиз, ира се вилветора 64 сомон будай. дӯстони азиз, донада чанд? 450. донаш 450 будай. ҳангоме ки омадед ҳамешам ба назар гиред. ина бинед. и то размери чандаҳанд? То 3XL 56. то 56 ӯзбекистона ҳастай. ино ҳамашон борои туркии тозаянд. метавонед хеле гуфтум муқоиса карда бинед омада. ана инора чанди метиҳед без рукавко?
اینو 800. اینا 800 سومون. باری کجا؟ باری ترکیه با ارزان میشه. تو رزمیری چنده دارد؟ تا 58 60 هست اینو رزمیرش. تو 58 60 هسته. این 1000 و چند؟ 1100 سومون با ارزان میشه. انا این کرکا ترکیه 1100 سومون با ارزان میشوه. اینو 800 با ارزان میشه. 8 بیزور کفگوش 800. انا اینجا بیزرو کفگوی 800 سومونه با ارزان میشوه. ترکی توزه پیشش کожені پشتش стрижені میخ. پیشش کожنی خفوش نمخه ستریژنی بده. ستریژنی لاما بود که همون خیلی بیزرو کفگا. تو رزمیر چنده ای؟ اینم تو 56. تو 56 رزمیر هست. میتوانید به نظر گیرید هنگامی همینه خریدن. دیده قدر خوش رو چیزاشون. باری دیگر تکرار میکنم این نوار از بازار کاروان طرفی پژارکا دهم دروازه 192 کنتینر پیشنهاد شده ایستاده. همه همینا باری نو. تماشاچیان عزیز این مرحمت انا این نموده 850 سومون با ارزان میشه. هم турецки тоза, این نمودش کردکش کالتاچه. این نمود безрукавка دروز. تو رزمیری 56 هسته اینا.